президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов барои аввалин бор бо сафари расмӣ ба Қирғизистон ворид шуд. Раҳбарони ду ҷумҳурии Осиёи марказӣ аҳёнан вомехӯранд дар олам Қирғизистонро ба истилоҳ ҳамчун ҷазираи демократия дар Осиёи марказӣ ва Туркманистонро ҳамчун яке аз кишварҳои бастаи ин минтақа мешиносанд. Дар ҷараёни ин сафар 15 санади тавсеяи ҳамкориҳои миёни ду кишвар дар соҳаҳои кишоварзӣ, беҳдошт, туризм ба имзо расид. ҳамзамон ду кишвар тасмим гирифтанд ки рафту омади ҳавоӣ барпо кунанд. ҳукумати вилояти Хайбар Пахтунхвои Покистон истифодаи пакетҳои пластикиро манъ кард. мақомоти маҳаллӣ иброз доштанд, ки пакетҳои пластикӣ ба муҳити зист зиён расонда ба фаъолияти канализатсия монеа эҷод мекунад. дар гузашта ҳам ҳукумати марказии Покистон истифодаи пакетҳои пластикиро манъ карда буд, вале ин дастурро ба таври васеъ нодида гирифтанд. дар пойтахти Гурҷистон шаҳри Тбилиси баъди сӯхтор дар як амбор, ки мунҷар ба ҳалокати 2 нафар ва ҷароҳати 6 каси дигар гардид, дарҳои ин муассиса баста шуданд. хадамоти сӯхторнишонӣ ва муфаттишон сабаби сӯхторро таҳқиқ мекунанд.